Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам, ба хотири Аллоҳ, ба хотире ки ҳамин бародарое ки кадоми ҷои кор мехоҳанд, илтимос, просто даст пеши бар, бародарҷон, ҳамун лайка бимон, метавонӣ поделиться ш кунӣ бародарода, метавонӣ ки як комментария соз бинависон. Бародар, ба хотири Аллоҳ, илтимос, ҳамун лайк табмон, ки чтобы ҳамин видео паҳн шава. Просто ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, масъалаи кор, метавонен ҳамин номрода занг бизанен. Бародарҷоно, илтимос, ҳамин видеора просто илтимос мекунам, аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамира до конца тамошош кун. Бача, тай ҳамира худо бикша, ё 2 минут мерава, ё 3 минут мерава. Баъд занг мезанем, мегӯя: «Ака, чӣ кора? Ака, чӣ хеле? Ака, чӣ кор кунем?» Бародарҷоно, кадоме ки документ вообще надорӣ, намешава. Мера граница биёд, документ пакминта ҳамаша хидмон мекунем. Хоб, мерем масъалаи кор. Кор вазминай, бародарҷоно, кор просто та кор нестай, кор физический корай, меҷимби, двигаться мекунӣ. Бародаро, кор вазминай. Ина бо гуфтесам, ҳамое ки баъзе дранги маълима вори ҳарчи ҳарчи менависонен, ман ина зарани пешакӣ гуфтестам, зарани мегӯм, ки аю нависонданда ҳамин гапи ма ҳамин номуста гирён кунад, тамом бирай. Барои ман медонам, ки хелиҳошам мераванд, дар дигар ҷоам кор мекунанд, кидачон мекунанд, гап зада наметавонанд, ки суми худшона бигиранд. Барои ҳам ма, алҳамдулилло, ки ҳами чанд қашида ҳамин темада, ҳамин кор да, ҳамин чизода заниматься мекунам. Шукронаи Парвардигор, оли якча фан карги нестан, якташ ягон шикоят карги нестай. Барои кор чӣ хеле ҳастай, по возможности кораш мардак метавона кор мекунад, наметавона, мега: «Ака, кор карнатонзим», як дуои дигараш мета, мебуроя, мерава. Бо мегӯм, ки кор вазминай, бародарон. Мерем сари хулоса. Ай соати 8 то соати 8-ай, ай соати 8 то соати 8-ай. Кор объём ай, зависит ай объём и корид мекуна. Агар барвақт ки битонӣ, мезанӣ, буд мекунӣ, мебурой, мерай. Ай соати 8 то соати 8-ай, то соати 7:30, 8-та буд мекунӣ да, мақсад, уборка уборкаш. Хоб, 15 рӯз задержка ҳай, 15 рӯз пас ойликай. Хоб, во время ойлик дад, ман худам ҷавоб мегӯм, бародаро. Масъалаи хӯрданиш, се вақт хӯрок бесплатный метад, бародаро. Хоб, мерем ҷои ховаш. Ҷои ховаш ҳаст, бародаро, общежитие ҳамаш ҳамин ҷай. Агар общежитие ҷо набоша, вагон дай, бародаро, дар бараш вагонай, вагонда хов мекунем. Ҷо гарм, хунук нест, ҳама 100%. Но ай общежитие ш 1800 рубл снимать мекунам, бародарҷоно. Масъалаи документ, бе документ боша, абсолютно намегирем. Агар граница бирава биёя, ё ки ай Тоҷикистон биёя, ё ки патент под Москва дошта боша, метонем ки, бародарҷоно, бигиремш корда. Комеш ки граница мерава меоя, ки ай Тоҷикистон меоя, метонем ки патентш кунем, ҳамаша регистрация мекуна, 1000 рубл мети, 3 моҳа регистрация мекуна, платить мекуни патента, то есть 3 моҳа регистрация мекуна. Бародаро, возможно, ҳамин вариантош ҳастанд, 100%-анд. Кор, бо мегум, бародарҷоно, кор физический ай, кор вазмин ай, кор сабук нест, но дар сумуш ман ҷавоб мегум. Мақсад, аюе ки дар як ҷо меравем, кор мекунем, бародаро, кидатон мекунанд, чисон мекунанд, ман ина советон метавонам, ки биен, ина кор кунен, дар сумтон ман ҷавоб мегум. Кор ки карди тонистем, бародаро, масъалаи оилакаш, масъалаи ҳамаш ман худам ҷавоб гӯям. Кор объём ай, зависит ай объём и корид мекунад, бародарҷоно. Ай 45 000 сехоиш ҳастае, ки ай 45 000 то 50 000 ай сехоиш ҳастае, ки ай 50 000 то 60 000 ай сехиш ҳастае, ки ай 60 000 то 70 то 75 000 ай. Бародарҷоно, мақсад, ҳамин сума кор мекунад, смотря та дар кадом сехш бидрои. Барои сехш разный, ҳам вазминишай, ҳам сабуктаракшай. Барои ҳам қа, бародарҷоно, ина ман мегум то ки ним хеле вариантҳо ҳай. Агар ки ту бигӯӣ, ки ман ҳамун сехи вазминишда кор кунам, ҳаст бародарое, ки даже сум зиёд кор мекунанд, то 80-тара кор мекунанд, 85-та зиёд кор мекунанд. Барои зависит ай объём и кори худшон мекунанд. Бародарҷоно, ҳамин чизо дар ҳақиқатан ҳаст. Ягон кас ягон ғам намета, столовый ш ҳаста, столовый ш мерай, мехӯрӣ, миёй, корхона кор мекунӣ, мерай, дам мегирӣ. Инам хел, бародарҷоно, агар ки желание тон боша, ина марҳамат, ҳамин номрои мада занг бизанед, илтимос мекунам. Ҳамун шахсиятҳоеро, ки масъала, ягон проблема дорен, ягон чиз дорен, 7-8 минут голосовой роӣ накунен. Просто илтимос мекунам, проблема дорӣ, ҳо, ё занг бизан. Агар навардоштам, камтар амура бинависон, ки масалан, бемор дорам, ягон чиз дорам, ё ки ягон, худой накунав накуна, худово нигаҳ бидора, ягон мурда дорам, худой накунав накуна, ягон там оператсия даям. Мисол, ин шахсиятҳое да дахл дорад, ки ягон проблема дорен, мақсад, муроҷиат мекунем, ки кортона буд карданда хоҳиш мекунам, фақат ҳамин хел. Баъд голосовой роӣ мекунӣ: «Бародарҷон, мара осмон мебурорӣ, ай осмон меорим, тава и бара ӯ бар мебарем». Ман розиам, ай худо, сад ҷони худо. Баъзе таъриф мекунен, зинда бошен, гап нест, раҳмат, но голосовой ро ман время надорам гӯш кунам, барои он ки мара 100, 150 нафар занг мезанам. Ман мешава время ш, ман кор да мерам, кор дорам, кор медорам, мебурам, успеть намекунам, ҷавоб дода наметавонам. Просто аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамира агар ҳамин хел кунен, беҳад хуб мешава, ҳам хирсанд мешавам, ҳам дар ҳақтон дуо мекунам. Илтимос, масъалаи кори нами хел, бародаро, фаҳмиден. Мақсад, ҳамира до конца гӯш кунен. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Инам хеле, бародаро, асад ягон таид ки бошен. Ҳа, то есть масъалаи бедокументиш, бародарҷоном, масъалаи бедокументиш оли бисёр занг мезанен, бисёрат медонам, намефаҳмен, всё равно занг мезанен. Иншолло, ба амраи Худо, камтара гидга мондагиай, ҷои бедокумент кор мешава, ман ҳоитон мегӯм. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Худо ҳамата нигаҳбон боша.